шаҳри Душанбе зебо аст ва дар шом зеботар аст. салому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. имрӯз хостем шаҳри Душанберо дар соли 2020 яъне зебогиҳо ва пешравиҳоро баҳри шумо пешниҳод кунем, тамошо кунем, ҳаловат баред. ҳозир мо айни замон дар марказ ҳастем ва хостем зебогиҳои шаҳри Душанберо, беҳтарин ҷойҳояшро, яъне дар шом мо чико кунем баҳри шумо нишон диҳему, ҳаловат баред. барои пешравии мо ва дигар шаҳру ноҳияҳо рафтанамон дастгирии шумо лозим аст. лайк, подписка ва мешинед ба ҳазур тамошо мекунед. моро пайгирӣ кунед. меравед. дӯстони азиз, рости гап, як чанд моҳ шид ки ман наёмада будам шаҳри Душанбе ва дар байни нигоҳ кунед, дар байни чанд моҳ аллакай дигаргунӣ шидагия дар шаҳри Душанбе. яъне ки ана ҳамин ҳозир ки ман дар ҳамин роҳе ки рафтаистам, рост аз шоҳи Исмоили Сомонӣ мебароем ва ин стулҳое ки мебинед ба лампаҳо рангобаранг кардагиянд, дар ҳақиқат як дизайни хуб шидагиай ва албатта ки дили одам шод мешавад. ман хостам як тамошо кунаму ва инро барои шумо навор кунаму шумо тамошо кунед. дар дасти рости мо боғи устод Рудакӣ аст ва меравем ҳозир мо нишон медиҳем, чунки бисёрии шумо шояд чандин солҳо надидагиенд ва хостам ки як навор баҳри шумо пешниҳод кунам, тамошо кунед. ташаккури зиёд мегӯям ба наворбардор Комрон Сафаров Аҳмади Калон, ба наворбардор. ва бубинед шаҳр айни замон сохтмонҳо ва дигар дизайнҳо пешравиҳоро карда истоданд. дар дасти чап бубинед сохтмон рафта истодааст ва мардум озод, беҳтарин ва ман шукр мекунам ки ватани ободу озод дорем дар Озбекистони азизамон. ҳозир нигоҳ кунед, дар ин ҷо сохтмонҳо рафтаистанд, яъне ки мумкин нест ба ин тараф рафтан, чунки дигар дизайн ва дигар намуд чизҳоро барои шумо нишон мекунад ва мо хостем ки нигоҳ баҳри шумо нишон диҳему. шумо бубинед чӣ хел пеш рафта истодааст ва чӣ хел дизайнҳои хуб карда истодаанд. ҷоед ҳозир мо меравем. ҳаво сард аст ва мо ба сардӣ нигоҳ накарда барои шумо тамошо карданатон хостам як навори хуб, яъне ки влог снимат кунам. ин намуд наворҳоро влог меган. ба ин хотир ман хостам ки як навор баҳри шумо пешкаш кунам. ҳозир чӣ хеле ки мебинед, дар дасти рости мо ду нишонаи бузург аст. бале, якеаш устод Рудакӣ, боғи устод Рудакӣ ва дигараш пайкараи шоҳ Исмоили Сомонӣ ки ҳамаи мо дар он ҷо чико мекунем, расм мегирем ва албатта ки ҳоз мерем шумо дар нишон метунем. хуш дӯстони азиз, ҳозир дар дасти рост, яъне дар пушти ман боғи устод Рудакӣ аст ва дар поёнтараш шоҳ Исмоили Сомонӣ. ҳозир чӣ хеле ки мебинед, манзараам бисёр манзараи хуб аст. мо дар соати 10 шаб навор гирифта истодаем. ҳозир меравем ба пайкараи шоҳ Исмоили Сомонӣ. биёед якҷоя мебинем. хуш дӯстони азиз, ҳамин роҳе ки ҳозир ман шумода нишон медиҳам бо дизайнҳои хуб, яъне ки бо шакли замонавӣ ва он лампаҳое ки истифода бурдагиянд, дар ҳақиқат дили инсонро фароҳ мекунад. ва ҳозир ман ана ҳамон роҳро баҳри шумо нишон медиҳам. дасти ростай ҳозир барои шумо раҳро барои шумо ана ҳамон роҳро нишон медиҳам ва худ бубинед, дар ҳақиқат ҳаловат баред ва ҳамаи шуморо
ба ватани азизамон даъват мекунем. Марҳамат, ватан ватани ҳар яки мо шумо аст ва фикр мекунам ки ҳамаи мо бояд биёем саҳми худамонро барои ободии ин ватан гузорем. раҳмати калон ҳаматонда ва ҳозир ана ҳамон роҳе ки барои шумо нишон медиҳем. Марҳамат, бибинем. хуш дӯстони азиз, хеле ки мо гуфтем, яъне дар ана ҳамин роҳе ки дар ҳақиқат зебо аст ва дили ман шод мешавад ва дар ин соат ҳам мошинҳо хеле кам аст дар рӯзии мову шумо ва фикр мекунам ки беҳтарин аст биёед дар ин тамошо мекунем, ҳаловат мекунем. хош, дар дасти рости мо пайкараи шоҳ исмоили сомонӣ аст ва фикр мекунам ки ҳар яки мо шумо меоем дар инҷо расм мегирем. бале, ин дар ин ҷо ман дигар рости гап фикр мекунам ки сухан кардан аллакай кам аст, барое ки ҳар яки мо шумо бояд биёем ин манзараи зеборо бубинем. ҳамаи шумода раҳмат мегӯям, ба Тоҷикистони мо хуш омадед ва биёед манзараҳои Тоҷикистонро ва зебогиҳои шаҳри Душанбе ва дигар шаҳру ноҳияҳоро аз пеш бубинед. раҳмати калон ҳаматон. зинда бошед. видеоро ҳатман лайк ва подписа мекунед. биёед мебинем. бародаро дар ин ҷо хизмат мекунанд ва сурат мегиранд ва мо пурсиданд ки сурат бигирем. истем суратгирак телефони мо хеле хуб мегирад. биёед ҳозир як сурат мегирем. рафтем. канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.